Совершайте денежные переводы в Турцию прямо на карту, не выходя из дома, с помощью приложения DC Next. Ҳа, дия наз бути, дуруст ме? Ҳа, наз, дуруст. Шумо дурустми худатон? Ҳа, ман наз, наз гаштиям, ҳа. Чӯ телефонтон намебардоред шумо? Нашуд, ёхи, на башта натавонистам, дидине. Мана, набароштӣ, ман шавҳар кавса. Чизе? Як рӯз телефонам набардорам, шавҳар кадосиме? Ҳама хел шуд, завучи омадам, ту шо кадосам мана. Ту ҷиннима коди, як рӯз телефон набардор, ҳамиққа мегаштима, мо ҳамиққа гаштагим, ҳамиққа наз мебинима, чӣ хеле? Чӯ намебардори телефонама? Дидӣ да, ман телефон кадосам, чӯ намебардорӣ? Ҳа, нашуд охи, экрана шикастагӣ буд охи, ман чӣ хел мебинам? Устоба додам, дидине, ҳамин саҳар гирифтам, я. Адо, уже бевақт шуд, ман уже шавҳар касам, мана шавҳара. Ҳамин декон ошно тақдир де. Дина мо заявление додем ЗАГС бе. Ту ҷинними, як рӯз набардорам, шӯ кадосим уже? А чо кунам ман, я? Ман ак ҷо донам, шумо як рӯз намебарошт. Ту вообще беақл будӣ де, як ду рӯз набардорам, агар бачат ки меомдид инҷа бе, шавҳара дучиста, раве. Транспортная компания «Амонат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – «Амонат Логистикс».